ёдгориҳои таърихӣ аз ҷумла нигораҳо ва қалъаву мавзеъҳои махсуси таърихӣ гувоҳи он аст, ки мардуми тоҷик аз умқи таърих то ин замон тавонист воқеаҳои гуногуни аз сар гузаронидаро ҳифз намуда манзалат ва эътибори худро то имрӯз нигоҳ дорад. сайри яке аз мавзеъҳои таърихӣ, аниқтараш қалъаи муғ намудем. дар қалъаи муғ воқеаҳои муҳими таърихӣ пушти сар шуда ва то ин замон он дар ёдкардҳо боқӣ мондааст. қалъаи муғ ёдгории машҳур ва таърихии на танҳо тоҷикистон, балки тамоми осиёи миёна буда дар маркази шаҳри Саравшан воқеъ гардидааст. масоати умумии он 6 гектарро ташкил медиҳад. қалъаи муғ таърихи беш аз 6000 сола дорад ва шумо мегуфтед, ки то ин замон кадом ёдгориҳоро аз ин қалъа шумо дарёфт кардед? дар соли гузашта дар моҳи август кофтковои археологиро дар асоси иҷозатномаи вазорати фарҳанг кофтковои археологиро оғоз кардем, ки ва дар натиҷа мо пайдо намудем дар ин ҷо як қубури обпартое, ки тааллуқ доштааст ба асрҳои 8-9, чуноне ки худи профессор Набиҷон Раимов таҳсиқ карда гузаштанд, гуфтанд ки хиштҳое ки дар инҷа часпонда шудааст, ин сохти асри 8 асри 9 милодӣ. ва дар он қисмати дасти рости ман ки нишон додам ба шумоён, онҷо як саҳонаи устухонҳои оташпарастонро дарёфт кардем, ки дар як ҷой фақат устухонҳо ҷамъоварӣ карда шудааст ва он тааллуқ доштааст ба давраи оташпарастҳо. ва ҳамчунин вақте ки мо инҷа тафтиш кардем, дар инҷо дута қубури обпартои сафолӣ ки ҳаст, дарозии инро муайян кардем ки 15 метр ҳар якташ. дар қафои ҳамин гуфткор кардем, як иморатеро дарёфт кардем, яъне болорҳои як имората, ки ба мо ҳозир зарурат аст ки археологҳо, бостоншиносо биёянд дар палои мо бошанд, ки мо идома диҳем гуфтковои археологии худро. ин намунаи осори деворҳои қадимӣ буда, дарозии он ба 600 метр баробар аст. агар ба сарчашмаҳои таърихӣ назар кунем, мебинем, ки шаҳри Саравшан ҳамчун маркази давлати ҳахоманишинҳо буда, аз тарафи Куруши Кабир соли 558-530 пеш аз милод бо номи Курушкада сохта шуда, истеҳкомаш қалъаи муғ будааст. тибқи далелҳои таърихӣ, аҳолии Курушкада ба сарлашкар Искандари Мақдунӣ, ки Курушкадаро Киропол номида буд, аз ҳамин қалъаи муғ муқовимат нишон дода, Искандар ва сипаҳсолори ӯ Кратеро захмӣ кардаанд. ин қалъа дар давоми асрҳо ба ҳамлаҳои арабу турку муғулҳо, кӯчманчиён, аморати Бухорову хонигарии Қуқанд истодагарӣ карда, муҳофизони ғайюри ӯ то ҷон дар бадан доштан мубориза мебурданд. кадом минтақаҳое ҳастанд, ки шумо медонед минтақаҳои таърихӣ ҳастанд, махсусан таърихи қалъаи муғ, аммо то ҳол масалан кофтукоб нашудааст, муайян нашудааст ва дар нақша аст? маълумотҳое ки дарёфт кардам дар яке аз китобҳои саҳифаҳои ифтихории шаҳри Саравшан, ки аз тарафи Юсуфшоҳ Ёқубов академики Академияи фанҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон навишта шудааст. Дар он ҷо гуфта мешавад, ки соли 2017 вақти кофтковои бостоншиносиро дар қалъаи муғ оғоз карданд, як ҳазинахонаи
собиқ ҳокими шаҳри уротепа мегуфтанд, яъне Тарабшанро дарёфт карданд, ки дар он ҷо бештар аз 1315 адад сиккаҳои нуқтагин ва мисин дарёфт шудагӣ ва ҳамчунин ду табари сангин пайдо шудааст, ки таърихи беш аз 5000 сола як 7000 сола дорад. ва худи ҳамин академик Ёқубов гуфта доштанд, ки сокинишавии мардуми Истарабшан ҳанӯз 7000 сол пеш ба вуҷуд омадааст. дар асрҳои 10 ва 18 ба ин шаҳр номи Уротепа гузошта шуд ва нимаи дуюми асри 18 ва аввали асри 19 қалъаи мазкур рӯ ба беҳбудӣ овард. мутаассифона дар натиҷаи тохту този кӯчманчиён ва аҷнабиён дар соли 1866 қалъаи муғ вайрон карда шуда, хиштҳои пухтаи он дар сохтумони кадом як ҳабсхона истифода мешавад. дар соли 2018 қалъаи муғ дар шакли пештарааш бо дастури президенти кишвар аз навсозӣ шуда чунин шаклро касб кард. мо нақша дорем, ки ҳамин кофткои археологиро давом диҳем. Барои ки мо дар давоми ҳамин гуфтем иморатро пайдо кардем, ман боварӣ дорам, ки ва иморат якто намешавад. Аз рӯи нуқтаи назари мантиқ бояд, ки боз иморатҳои дигар пайдо шаванд ва ҳамчунин мо як зиндони аслимёнагиро низ пайдо кардем, ки як қисми девори онро баромадааст ва мо фикр мекунем, ки дар ояндаи наздик албатта бо дастгирии бостоншиносони бузурги ҷумҳурии Тоҷикистон мо корҳои африётиро боз идома медиҳем. Мо ба ин умедвор ҳастем. Албатта дар қалъаи муғ гӯшаеро мушоҳида намудан мумкин аст, ки шабеҳи усурхона аст. дар ин ҷо нигораҳои таърихӣ аз қабили кӯзаҳои гуногун, гавҳора, асбобу олотҳои рӯзгор, сандуқ, лалиҳои сафолӣ, либосҳо, панҷара ва дигар ёдгориҳои таърихиро дидан мумкин аст, ки далели кӯҳан будани ин қалъаро бозгӯӣ мекунад. имрӯзҳо аз ин ёдгории таърихӣ мардуми тоҷик сайёҳони зиёд дидан намуда маълумоти худро доир ба фарҳанг ва таърихи гузаштаи мардуми тоҷик зиёд менамоянд. албатта қайд кардан ба маврид аст, ки чунин қалъа ва ёдгориҳои таърихӣ дар ҳудуди кишвари азизамон Тоҷикистон хеле зиёд аст, ки ҳар кадоми он ба худ саҳифаҳои гуногуни таърихро варақгардонӣ намуда аз сарнавишти пурифтихори гузаштаи тоҷикон қисса мекунад. дар ҳақиқат дар ин ҷо асрори нуфтаи халқи тоҷик вуҷуд дорад ва мо бояд, ки бо ифтихор корҳои археологиро идома диҳем ва ҳамин чизҳое, ки тааллуқ доштанд ба гузаштагони худ, мо инҳоро бар рӯи об бароварда ба тамоми ҷаҳониён муаррифӣ кунем.
боварии комил дорем бо тамошои ин ва дигар ёдгориҳои таърихӣ маълумоти худро аз пеш бештар намуда онро дар хотира ҳифз менамоед.